Барои ба роҳи қонунӣ ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан кадом идораҳо метавонанд ба муҳоҷирон кӯмак кунанд? Ташаккури зиёд. Айни замон ба мақсади ба кор таъмин намудани шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар зерсохторҳои Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Душанбе ва агентии бо кор таъминкунӣ дар хориҷи кишвар ҷиҳати ба кор таъмин намудани шаҳрвандон дар хориҷи кишвар фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. Дар асоси шартномаҳои дуҷониба муассисаи давлатии марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Душанбе ҳамкориро бо давлатҳои Литва, Болгария, Черногория, Арабистони Саудӣ, Қатар ва Ҷумҳурии Кореяи Ҷанубӣ ба роҳ мондааст. Ба Олмон ҳам бо роҳи қонунӣ муҳоҷирои мо метавонанд, ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд? Бале, метавонанд, ки ба Ҷумҳурии Федеративии Олмон ба кор таъмин карда шаванд. Хуб, дар Олмон дар кадом самт кор мекунанд муҳоҷирои? Дар Олмон асосан дар самти тиб даъват карда, бале, шахсоне ки таҳсилоти олии тиббиро доранд, онҳо ҷалб карда мешаванд. Шумо гуфтед, ба Қатар, ба куҷо сафар бар мешаванд, дар кадом самт? Давлати Қатар бошад, асосан шаҳрвандони мо дар самти хизматрасонӣ, яъне ки пешхизмат дар меҳмонхонаҳо ҷалб карда мешаванд. Британияи Кабир бошад, дар самти кишоварзӣ дар асоси барномаи коргарони мавсимӣ. Талаботҳои асосӣ барои ба хориҷи кишвар кадом талаботҳо ҳастанд? Ба фикрам, яке аз талаботҳои асосӣ ин донистани забон аст. Бале, талаботҳои асосияшон ин донистани забони давлати қабулкунанда, сину сол, яъне ки аз 18 то 45 сола будан ва доштани касбу коре, ки тибқи талаботи корфармо талаб мекунад, бояд ҳатман касб дошта бошад. Яъне бидуни донистани забон ва бидуни доштани ҳуҷҷати касбият ба ин давлатҳои хориҷӣ ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта намешавад? Бале. Хуб, шахсе ки мехоҳад ба ин ё он кишвари хориҷӣ ба муҳоҷирати меҳнатӣ биравад, тайёриро бояд аз чӣ сар кунад, омодагиро? Шахсе ки ба кишвари хориҷӣ мехоҳад ки сафар кунад, аввал бояд ба ниҳодҳои давлатӣ, яъне ки зерсохторҳои Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунад. Дар он ҷо барои ба хориҷа сафар кардан дархостнома пур кунад ба касбу коре, ки ба ӯ мувофиқ аст. Вақте ки вай дархости худро мегузорад ва корфармо, ки ӯро ба кор ҷалб мекунад, пеш аз оне ки вай раводид дарёфт намояд, бо корфармо мусоҳибаи рӯпарӯ ва баъзан бо дигар корфармоён ҳастанд, ки мусоҳибаҳои онлайнӣ анҷом медиҳанд пеш аз ба кор ҷалб кардан. Вақте ки онҳо аз мусоҳиба бо корфармо мегузаранд, ба онҳо даъватномаи корӣ пешниҳод карда мешавад. Вақте ки онҳо даъватномаро ки дарёфт карданд, дар асоси ин даъватнома метавонанд, ки барои дарёфти раводид дархост пешниҳод кунанд ба консулгариҳо ва ҳамон марказҳои раводид. Вақте ки, масалан, як нафар муҳоҷир мехоҳад тавассути агентӣ бо кор таъмин кунӣ дар хориҷа ё марказҳои машваратӣ ва омодагӣ қабл аз сафар ва дигар ниҳодҳои давлатӣ мехоҳад ба муҳоҷирати меҳнатӣ равад, маблағ месупорад? Ҳама хизматрасониҳое, ки дар агентӣ ба кор таъмин кунӣ дар хориҷа ба дар марказҳои машваратӣ ба шаҳрвандон хизматрасониҳо карда мешавад, ҳама инҳо ройгон мебошанд. Фақат онҳо маблағи раводид, яъне ки виза ва роҳкиро, чипта аз ҳисоби худи шаҳрванд мешавад, халос. При Министерстве труда, миграции и занятости населения есть Центр обучения взрослых Таджикистана, есть государственные унитарные предприятия, такие как модульный центр и учебные центры города Душанбе. Их филиалы во всех районах. Предоставляется 121 специальность. Имеется три больших формата. То есть это самофинансирование, там, где они оплачивают за курсы обучения. Есть валидация. Валидация – это когда человек владеет навыками, но не имеет сертификат. После сдачи экзамена через определенное количество дней он получает свой сертификат о том, что у него имеются такие навыки. И есть через центры занятости. Их курсы длятся от 1 до 2 месяцев. И, естественно, они переходят на практику и получают еще стипендию. Да, стипендию. Аз сабабе ки онҳо ҳамин ҳолатҳои қаллобӣ тавассути бонкҳо мешаванд, мо як иқдоми хуб аз ҷониби бонки Алиф дидем: ташкил намудани рӯйхати сиёҳ. Яъне ки вақте ки шаҳрванд як бор фиреб мехӯрад, ба банк муроҷиат мекунад ва ё аллакай ҳамин ширкатро, ҳамин бонк, ҳамин кортро дар рӯйхати сиёҳ ворид мекунанд. Дигар ягон нафаре ки оянда мехоҳад, ки маблағ тариқи бонки Алиф пардохт кунад, намешавад. Яъне як ҳолати хуби пешгирии қаллобӣ аст. Агар ҳамин иқдом аз ҷониби дигар бонкҳо шаванд, нигоҳ кунед, ки чӣ қадар хуб мешавад, бале ки ягона роҳе, ки онҳо пулро рӯй мекунанд, тариқи бонкҳои мо ҳастанд. Умедворем, ки дигар бонкҳо пайравӣ мекунанд ба Алиф. Хуб, Фирӯз, шумо чӣ тавсия медиҳед? Тавсияи мо ҳамин аст, ки ҳамаи он шаҳрвандоне, ки мехоҳанд ба хориҷи кишвар барои муҳоҷирати меҳнатӣ раванд, пеш аз ҳама аз ниҳодҳои давлатӣ истифода баранд, аз зерсохтори Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон истифода баранд. Аз тариқи дигар ширкатҳо низ агар ки мехоҳанд, ки ба кор раванд, ҳатман омада аз хадамоти муҳоҷират тафтиш кунанд, ки ин ширкат ширкати ҳақиқӣ ҳаст, нест, ва аз пеши худ чунин маблағҳои ҳангуфтро ба қаллобон насупоранд. Агар шаҳрвандон имконияти омадан надошта бошанд, метавонанд ба Телеграму Ватсапе, ки аз маркази захираи муҳоҷирон аст, аз маркази машваратӣ ҳаст, метавонанд муроҷиат кунанд бо рақамҳои 118 119 810, 118 119 820. Масалан, ширкатеро ёфтанд ва аммо аз роҳи дурдаст, аз минтақаи дурдаст ҳастанд, тариқи Ватсап менависанд, албатта ҷавоб мегиранд. Як ширкат буд дар таҷрибаи мо бо номи JCZ Pro. Яъне ҳақиқатан ширкат вуҷуд дорад, фаъолият мекунад, аммо ҳамин қаллобон аз номи ҳамин ширкат истифода карда, мардумро ба як вакансияҳое, ки мисол дар ин ширкат ҳақиқатан вуҷуд надорад, бо мардумро даъват карда, маблағ мегиранд. Мо ҳамун баъде ки аз шаҳрванд қабул кардем тариқи Ватсап, ки ҳақиқатан ҳам хеле вакансия аст, мо зуд сомонаи расмии ширката ёфтем. Хушбахтона, оператороне буданд, ки дар он ҷо онлайн ҷавоб медиҳанд, ва ҳамун шартномаву ҳамун чекҳое, ки ҳастанд, ба онҳо равон кардем. Ин ширкат ҷавоб дод, ки инҳо қаллоб ҳастанд, огоҳ бошед. Ва мо як дархост кардем ба ҳамин ширкат, ки имконият бошад, дар сомонаи расмитон нависед, ки ҳамин аккаунтҳое, ки дар Фейсбуку Инстаграм ҳастанд, аз номи мо гап мезананд, қаллоб ҳастанд. Также, если вы получаете какие-то определенные приглашения, пожалуйста, перепроверяйте их с нами. И запомните, что никогда имейл организации не заканчивается на gmail.com или на yahoo.com или на mail.ru.com, ой, на mail.com или на mail.ru. Они всегда заканчиваются на официальном домене этой организации. Боз як қисмати дигар аст, ки ҳамин худи қаллобон, баъде ки маблағи зиёд аз шаҳрвандон гирифтанд, баъд талаб мекунанд, ки ягона роҳи ба ҳамин давлат сафар кардан, шумо бояд аз мо билет харед. Яъне боз аз шаҳрванд талаб мекунанд, ки охирон қадам мондааст, тақрибан 700 доллар, 1000 доллар ба мо супоред, баъд мо билета аз мо мехаред, баъд сафар мекунед. Яъне маҳз дар ҳамин ҷо аз шаҳрвандон шубҳа пайдо мешавад. Дар қадами охирон баъд муроҷиат мекунанд, мегӯянд, ки ҳамхел ширката ёфтем, талаб карда истодааст, ки аз мо билет харед, магар билет озод нест хариданаш? Баъд дар ҳамон зина аллакай фаҳмонда мешавад, ки шумо мутаассифона бо қаллоб рӯбарӯ шудед. Тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад ва дар интиҳо бори дигар Таъкид мекунем, ки ба чунин эълонҳои кор дар хориҷа, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мешаванд, бовар накунед. Мутаассифона, имрӯз дар худи дохили кишвари мо, дар худи Тоҷикистон ҳам ҳастанд чунин афроде, ки бо роҳи макру фиреб муҳоҷиронро ба доми худ меафкананд, маблағҳои пулии онҳоро аз худ мекунанд. Ва агар шумо тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ фиреб хӯрдаед, марҳамат, метавонед ба сомонаи Оила ТЖ муроҷиат кунед. Мо сарнавишти шуморо сабт мекунем, манзури дигар шахсоне, ки мехоҳанд ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд, мегардонем. Ва ҳадафи ягонаи мо, мақсади ягонаи мо он аст, ки пеши роҳи ана ҳамин гуна қаллобонро бигирем, то бародарони дигари мо, хоҳарони дигари мо, ки мехоҳанд ба хотири беҳтар кардани шароити зисту зиндагии худ ба ин ё он кишвари хориҷӣ ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд ва шояд он маблағро қарз мегиранд, аз бонк қарз мегиранд, аз нафари дигар, аз кадом дӯст ё шиносашон қарз мегиранд, ҳамон одамон фиреб нахӯранд, то ки мо ҳама дар якҷоягӣ пеши роҳи қаллобонро бигирем.